Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü barodarun aziz. Çıkılı ki khuna ra mebinen. İ khuna furuşiyay. Girdiş poli mahkeme dar zarafşunay. Dar dehay amruğunay barodarun. Xozim hamaşan nişon tuyukun. Furuşiyay barodarun aziz. Çıkılı ki mebine ina havliniş. Pan 6 sotik zaminay. 6 sotik zaminay. Hamaş кагнадай, яъне ки 100%. Кадоме ки харидор боша, номероша дар рӯи экран мемонам, марҳамат карда занг бизанам. Уҷа чӣ хеле ки мебинед, ҳоҷатхонашай, авлохонашай, ҳозир хона нишон метавам. Дар хонашам дора мақсад ҳоҷатхона. Чӣ хеле ки мебинед, калидори як қад дроз. Ина бародаро. Ине чӣ хеле мебинед, кухонишай бародаро. Кухониш. Баъдан инаи площадкаи калонаш, яъне ки меҳмонхонаш. Меҳмонхонашай бародаро. Ина чӣ хеле дестед. Ина естеш. Ина бародаро, чӣ хеле гуфта будам, баняш ва ҳоҷатхонаш. Дар дурум ва ҳоҷатхона дора хатиш. Дар бернам дора. Ва инаи хонаи майдак площадка детская. Детская. Ва ина хонаи калон дига площадка. Ина чӣ хеле ки мебинед, ремонт қоидави. Ина ки бародарони азиз, и хона фурӯшияй. Мақсад дита хонаи площадка калон дора, ята детский кухони. Ва не ҳамаш 100%. Бародарони азиз, фурӯшияй номероша дар рӯи экран мемонам. Кадоме ки хонахар боша, марҳамат карда занг бизанам, нарх навоша буфаҳма. Дар зарафшонай дар пишти домои нави духтагиян ку, як деҳа меша дар ҳамҷояй бародарон. باقی در پناه الله باشه، الله نگهبانتون باشه. پدری سکنه که برادرایی که خانه میخرن خریدارن و ببینن زنگ بزنن. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.